Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе сити. Хоб, раҳмати калон барои бародарое ки канали моро дастгирӣ мекунанд, лайк мемонанд, обуна шидестанд. Кадоме ки обуна нашидагиам бори аввалан дар канали мо, яъне 84% ки дар канали мо тамошо мекунанд бе обуна нашида, ҳатман обуна шавен. Барои шумо мо ҳар рӯз ҳар як кунҷи шаҳр рафта сиёҳа кардастем. Шуморо канали моро дастгирӣ кунед бародарон. Хоб, хонаи навбати мо дар ноҳияи Фирдавсӣ Гулбута мактаби 59 ҳозир 124 шидагия кадоме намедона. Мактаби наси дар хонаи 100 метр роҳ ба ҳами хона ноҳияи Фирдавсӣ Гулбута мактаби 59 124 шидагия. Хоб, раҳ асфалт пеши хонаи нахира ҳамеша камтар шеб мегем. ҳозир медорем хона нишон метем, ремонт тайёра. хонада ҳеҷ ки зиндаи кадаги нест. баъзе одамо менависанд ки барои чӣ хонара мефурӯшанд. хай фурӯхтест як хонашонро ки мо поли маълумоти пурраша намегирем, занг мезанем, хитон мепурсем дӯстон. хоб, хона инами забор сар мешавад то инами дарвозара дӯстон. рай кушода. бисмиллоҳи раҳмони раҳим медарем ба даруни хона. хона сини офтоб аст. гармида зимистонда гарм аст, тобистонда салқин. ба кирпичи жони пухташ сохтагӣ шудааст. 1.5 сотиқ замин, 5 дар хона, септик. гуфтем ки кирпичи пухта хати сохтагӣ шудааст. деволу лак. мақсад моиши агар бушӯша ҳеҷ намешава. хоб, байни дим якум дим монолит мебинем, ҳамаша нишон метем дӯстон. обои шаҳр свето ҳаст, светои шаҳра проблема нест. ҳоҷатхонаи беруна дора сафед кадаги калонай обучун миёяд. обушунам ҳаст. хоб, бари хона дистансия ҳаст, 80 сантиметр ҳаст. ози дигари барша нишон метем. баъд даруни хона даромадан хонора нишон метем дӯстон. инаиш бо калонтарака. якум ай зал медроем, як отдельный меҳмонхона кадагиай. хона дошона плюс подвал дора, раҳи подвал ин тараф. хоб, дари оҳанӣ 6x3 пол ламинат. ин меҳмонхонаша дӯстон. пол ламинат, абои задагӣ, дистансияи пишти хона, турбои регар, ҳама чӣ буровардагия. таги ами 6x3 поли подвалай ремонт надора дӯстон. ба навор намегирам, нишон метем. шкатури холия стяжкаи тагиш рехтаи. хоб, ремонти хона дар ҳолати хуб қарор дора, нав ремонт кардагиан. дари главниш қатӣ медроем. пеши инҷа кафел треза бостаки калидор мешава. пол ламинат. якум ошонада, як дархона, як кухня, як душевой, ҳоҷатхона бигем. ҳоҷатхона дута мешава, даруна та беруна. душевой фақат дар даруни хона. на якумги хона 3x3. як треза аз тарафи берун. кухня меша дӯстон. дарош як свет.
кухня ҳам по ламинат, пеши кухни гарнитур кафел зада шудааст. Параш ҳам кафел, термикс, болош пластик. 3x3. Ростаки тай лесенса дӯстон ҷои душавой мешава. Баъд баъзе одамон мепурсанд ки нам мешава тай лесенса душавой кардагианд. Якам мегӯяд ки камтар чиқариш кардагем, поёнтарш кардагем, қайтан айкалидор пастай, хела пастай лесенса хати, штобе ки нам нашава, нами нарасад дар чӣ. Хоб, ба дуюму шона мебароем. Шона ба як кирпич бардошта шудааст. Болода 3 дархона мешавад, 3 дархонаи калон. Роҳ ба 3 мошина, яъне чиргак. Кришаш андова карда шудааст. Хоб 3x3 хонаи лавгӣ, тризаи пишти хона. Обши квадратшам ҳамаша мегем 120 квадрат ай дӯстон. Зданиярам оли гап мезанем. Хоб, хона ки дидестем, ин хона 5x3 дурозиш. Агар ай ростаки ҳисоб кунем амхе 5x3 мешава. 3 хе 5 дарозиш. Иш адени хели пеши балкон аст. Пеши балкон. На панҷумги хонаш. Панҷумги хона 6x3. Шам треза чай пеши хона. Дата иллюстра бигем. Шашубасе. Хоб дӯстон, ҳамаи хонаро дидем. ремонтш хеле ремонти соз тоза кардагиай, лесенса кафел задагиай. ҳама ҷоша дидем бародаро. Аввали бручатка, валем дар пеши ҳоҷатхона, свето ҳама гуфтем, светои шаҳрӣ, оби шаҳрӣ, септик дар ҳоҷатхона дора, обо ҳама таи ҳоҷатхона ҷамъ мешава, мақсад мегиранеш. Хоб, як бор дига такрор мекунем ки хона қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, Гулбита, мактаби 59, ки ҳозир мактаби 24 шудагиай. Хоб, 5 дар хона, 1.5 сотиқ замин, септикай, кирпичи пухта хати хона бардошта шудааст. Байни 1-2 монолит, деволора лак задагиан, кирпичи ҷони қати бардоштагиан хонара. Здания ки дидестен, здания 9-20 ҳамхе дарозиш бигем, 670 тарафи дарун. 9-20 ба 670, 120 квадрат меша. Беғаз аз подвали 6x3 дар поён ҷойгир аст. Хоб, дистансия бари хоно ҳаст, пишти хонаам дистансия соз аст. Нархи хона дӯстон $48,000 амрикоӣ.
хариду фурӯш ба асъори миллӣ фурӯхта мешавад. номерои телефон барои тамос 911 4 73 занг мезанед. кадоме нафаҳмид маълумоти пуррара соҳиби хона метавад. дӯстон шумо лайк монед, дар канал обуна шавед, ҳатман подписаться кунед, морам барои шумо кӯмак мекунем. ногуфта намонем ки дар пеши хона магазин, мактаб, гуфтем садик, ҳамаси наздик аст. дӯстон нашуд реклама дар номерои админ занг мезанед, ҳатман реклама мекунем. дӯстон ёрдам медиҳем.